дар ҷамоати деҳоти Сомони шаҳри Ҳисор зиёда аз 400 хоҷагиҳои деҳқонию инфиродӣ таъсис дода шудааст. ба роҳ мондани чунин тарзи фаъолияти кишоварзон дар самаранок истифода намудани замин манфиатнок мебошад. имрӯзҳо кишоварзони ҳамаи хоҷагиҳои деҳқонии тобеати ҷамоат аз кишти асосӣ помидору бодиринг, ҷувори макка, мошу лубё ва захираи хӯроки чорво ҷамъоварӣ намуда кишти такрорӣ гузаронда истоданд. коргари ҳамон хоҷагии деҳқонӣ Ҳусейнзода ҳамҷо кор мекунем, помидор, бодиринг, болгар мешинонем. дастархони халқи Тоҷикистон ба пешниҳод мекунем, помидору бодиринг, булғору як солда 2-3 бор ҳосил мегирем. мо зимистон сар мекунем, тухмаша мешинонем, баъд парвариш мекунем, нигоҳ мекунем. аввали баҳорда, охири зимистонда замин ба мешинонем. баъд ая доруша метем, човғуша мекунем, хушовуша мекунем, обуша сар метем. чинданаша ай моҳи апрел сар мекунем. ба иттилои масъулини ҷамоати деҳоти Сомон, нишондодҳои соҳаи кишоварзӣ соли гузашта дар тамоми хоҷагиҳои хурду миёнаи ҷамоат баланду умедбахш гарда буд ва имсол низ деҳқонон кӯшиш менамоянд ҳосили дилхоҳ ба даст оранд. айни ҳол дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Сомон дар майдони зиёда аз 90 гектар кишти зироатҳои пиёз, картошкаи барвақтӣ ва дигар намудҳои ғалладона, моҳии баҳорист киш карда шуд, ки айни ҳол ҷамъоварӣ рафта истодааст. деҳқон заминҳое ки киш кардан аз ҳосили холӣ карда боз тайёрӣ ба кишти такрориро дида истодаем, ки тибқи нақша дар ҷамоати деҳоти Сомон 75 гектар кишти такрорӣ муайян карда шудааст. дар заминҳои хоҷагиҳои деҳқонӣ назди ҳавлигӣ корҳои фаҳмондӣ рафта истодааст ва аҳолӣ кӯшиш менамоем, ки он нақшаи супоришҳое ки вобаста ба самти кишоварзӣ дар ҷамоати Сомон бозор карда шудааст саривақт иҷро намоем. корҳо дар ин сам рафта истодааст. деҳқонони инҷо қайд менамоянд, ки бо аҳли саҳмдорон ҳосили ҷамъоварии ҳамасолаашон онҳоро қонеъ мегардонад ва аз натиҷаи меҳнати шабонарӯзии худ самар мебардоранд. дар шаҳри Ҳисор бо мақсади таъмини бозори истеъмолӣ масъулин сол то сол масоҳати заминҳои кишро афзун мегардонанд ва кӯшиш мекунанд ҳамеша бозорҳои маҳалливу шаҳру ноҳияҳои наздик ва пойтахти ҷумҳуриро бо маҳсулотҳои тару тоза таъмин намоянд.